ва гуфта нашудааст, ки бар асоси он шаҳрвандони Тоҷикистон мара 2024 сол видварения карданд ва ҳуҷҷатота қабул мекунанд мегирем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунед, ҳатман лайк бимонед. Нафарҳое ки мехоҳем донистанд аз Россия запрет дорен ё ки запретон кушода шудагӣ ҳастай, номерое ки мебирояд дар WhatsApp бинависен, проверка запрет мекунанд. Хабари хуш ба муҳоҷирон. Муҳоҷират ба 3 кишвари аврупоиро бо шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон пайдо мекунанд. Вакилони парлумонӣ санадеро тасдиқ карданд, ки дар асоси он шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон имкон доранд барои муҳоҷирати корӣ ба давлатҳои Белгия ва Люксембург раванд. Гап сари ёддошти тафоҳуме дар самти муҳоҷират меравад, ки моҳи ноябри соли 2025 байни Тоҷикистон ва Белгия ба имзо расидагӣ буд. Тафсилоти дигари ин санад ҳанӯз дастрас нест ва гуфта нашудааст, ки бар асоси он шаҳрвандони Тоҷикистон аз кай метавонанд ба кишварҳои номбар карда сафар кунанд. Вале гуфта мешавад, ки дар моҳи ноябри соли 2025 ин созишнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Белгия ба имзо расидагӣ буд ва дар моҳҳои оянда, дар моҳҳои наздик ба 3 давлат, бигем давлати аврупоӣ, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон имконияти барои кор сафар кардана пайдо мекунанд. Интизор мешавем, агар ки маълум шуд аз кай метавонанд рафта, баъдан худо хоҳад боз видео мекунем ба маълумоти шумо мерасонем. яъне ки ин бигем як хабари хуш барои нафарҳое ки мебошад мехостанд ба тарафҳои Аврупо ба кору фаъолият сафар бикунанд. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Саид Нуриддин нависонда: салому алайкум ака. Ман 20 сентябри 2025 аз Москва хона омадам. Баъд аз 6 моҳ Москва рафтам. Патент споридам, патент ман надоданд. Гуфтам бра баъд аз 6 моҳ биё. Хона омадам. Агар баъд аз 6 моҳ бирам, патент метиҳад. Агар патентет ангулир ва чидагӣ боша, сабабаш ҳамин боша, баъди 6 моҳ ҳам наметавонӣ ки патент бикунӣ аз сари нав. Як нафари дигар нависондае ки ман акаҷон паспорти русӣ дорам. Метавонам рафта Москва? Ҷавоб деҳ. Номи ман Идибек. Саломат бошед бародари азиз. Нафарҳое ки гражданствои Россияро доред, бале бе ягон монеагӣ шумо метавонед вориди Федератсияи Русия бошед, яъне ки шуморо аз рейс намегардонанд. Абдуллоев нависондае: ака ман 1 солу 3 моҳши берегистратсия гаштаистам. Граница бирам депорт мекунанд? Илтимос ответ битиҳед. Бале, имконияти депортатсия кардан ҳастад дар вақте ки шумо таможни мегзаред ва бубинанд тафтиш кунанд ки шумо регистратсия надоред, имконият ҳаст. Азим нависондае: ассалому алайкум акаи Сорбон. Мара 2024 сол видварения кардам. Ман набиромадам ҳанӯз. Дар дохили Россияам, граница биромадам. Даромада метавонам? Раҳмат бо ҷавобтон. Нафарҳое ки видварения дорен, граница ки гузаштен, шумо абуранда даромада наметавонед. яъне видварения шуморо запрет кардагӣ ҳастанд. Барои айсари нав ворид шудан шумо запрет дорен ба ҳамин давлат ворид шудан. яъне Алиев нависондае: бародар, ман патент карданда успеҳ накардам. баъди 3 моҳ граница бирам биём. Патент кунам мешавад бародар? чем граница рафтанам ҳозирам ҳамон мисол мигратсиони картаи работа ки қайд кардагӣ бошад, метавонӣ бирай аз пайи документҳои патентет бошад. Мумкин ҳастад ки тира мисол ягон 10,000 рубл ҷарима мекунанд ва ҳуҷҷатота қабул мекунанд мегирӣ. Шариф нависондае: салому алайкум ака. Россия омадагиё чанд қапас бояд дар патент спорам? Муҳлат чанд вақт аст? Раҳмат. вақте ки вориди Федератсияи Русия мешавед, ҳамин кӯшиш кунед ки то муддати 1 моҳа аллакай патентон тайёр бошаву гирифтагӣ бошед. Як нафари дигар нависондае: акаи Сорбон, даъваткунӣ баҳорӣ кай тамом мешавад? Пешакӣ раҳмат. Худованд нигаҳбонат бошад. рӯзи 27 май ба анҷом мерасад призофи баҳорӣ. Ҳаётов нависондае: салому алайкум. меган агар ай Англия Россия биёй, ай граница мегардонад? ростай раҳмат. ин чиз вобаста аз тақдират баландӣ кардан шаид. ходай Америка мерай, ходай Англия мерай. мақсади гап ки ягон сабабу монеа кишид аз Федератсияи Русия метавонанд тара бигардонанд. Азизмурод нависондае: салом бародар. чӣ тавр контакти шуморо дастрас кунем? савол дошта бошӣ дар ҳамин комментария бинависон. худо хоҳад мехонем ва ҷавоб мегардонем.
Алиёр нависондай. Салому алейкум акаи Соломон. Сози хуби ака. Як савол. Агар бо патенти Москва барои дигар шаҳри Россия барам, патенти ман аннулировад мешавад ё не? Ответ медодӣ. Пешакӣ раҳмат. Не. Ба патенти Москва ба дигар шаҳр рафтан патент аннулировад намешавад, лекин ба ҳамин патент шумо дар дигар шаҳр кор карданда иҷозат надорем. Як нафари дигар нависондай. Салому алейкум. Ман патент доштам. Ба Тоҷикистон омадам. 4 моҳ шудай бирам. Патент карда метавонам. Вақти биромадан ҳамин нафарҳое ки проблема надоштен дар Федератсияи Русия барои айсари нав вориди Россия шудантон имконияти даромадан бисёр ҳастед. Як нафари дигар нависондай. Салом акаи Соломон. Ман ному фамилияма иваз кардагиам. Россия барам ягон нарушения мешавад. Бале, тибқи уголовни кодекси Федератсияи Русия ғайриқонунӣ убур кардани марз ба ҳисоб меравад. Яъне ки ному фамилияро алиш кардем, дуромаден шумо нелегально вориди Россия кашиден, тибқи кодекси ҷиноиш метавонанд ки шуморо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бикашанд. Яъне ки ҷаримаро ҳам дора ва аз озодӣ маҳрум кардан ҳам то ҳатто дора барои ғайриқонунӣ даромадан ба Русия. Як нафари дигар нависондай. Ассалому алейкум акаи Соломон Сафаров. Лутфан мефаҳмонед. Ман айни ҳол дар ҷумҳурии Узбекистон дар университет таҳсил дорам. Оё дар ҷумҳурии Тоҷикистон маро ба хизмат мебаранд? Дар ҳар куҷое ки таҳсил кардаеста бошем, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз хизмат озод ҳастем. Ва агар ки дар айни даъваткунӣ ба хизмат мабодое ки омаден шумо ба ватан, метавонед ки аз ҳамон ҷое ки таҳсил кардаестен як маълумотномаи донишҷӯӣ бигирен ва биёед. Агар ки пурсидан пешниҳод мекунед, тамом. Ин қадар кор. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com